салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародароин. Ман ҳастам бо шумо доктор Берӯз. Ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. ҳамин канале ки дидед зурур подписатсия кун, лайк гузор, чунки дигарро бинанд ва хизмати бародарои тоҷика бикунем. дӯстони азиз, вақте чунин ки шумо дар навор мебинед, ин ангушти даст аст ки бародари мо шумо дар вақти корӣ задаст, мисол дастро мисол дарондааст. Бинед дӯстони азиз, чӣ қадар бурида шудааст. Мо дар рафти ҷарроҳӣ, мисол дар вақти духтан мақсад нишон намедиҳем ки чӣ хел духтан накунем, вале мо ба шумо нишон медиҳем ки агар дар ҳолате ки шумо ҳамин корҳо ба шумо рух медиҳанд, шумо ба ман муроҷиат кунед, иншоалло хидмати шуморо мерасонем. бародар азиз, салому алейкум ябргар. дар ҳамин ёди мо билет кардагем, дар ҳамин билетҳо чӣ мегӯем? Билет фурӯхтааст, мақсад чӣ хел барои стоматология, барои операция чӣ хел ҳамин фикрҳо розӣ аст ё не? Агар ҳамин кори хайр боша, иншоалло барои фоидаи мардуми мусалмон, барои фоидаи мардуми тамоми мисол тоҷикистониён, ӯзбекистониён фарқ надорад кадоме ки мисол мушкил дар меғалтаи бародар, мисол барои ҳамин мушкили осонкунии мардум мехоҳам ҳамин кӯшишҳоро кардеста. Ман бовар дорам ки агар дастгирӣ кунем, кори хуб мешавад. охай ин ҳамин дасти худат масалан ин ҳамин хел шидагӣ аст, худат ҳамин кор ман худам уре аллакай уре ҳамин чида гӯё ки даромадамда мақсад мо дар ҳамин саҳми ҳамин бародар кӯшем. бародар азиз, билетҳоямро харидорӣ кунем. Иншоалло 2000 тона билет дорем. Билетҳо вақти савдо шуд, аллакай полти мо маҳкам мекунем, операсиони ва стоматологияро кушодем. Тамом, як бор шанс мешавад. Миёи шумо тоботу бепул мешавад, стоматолог дандон каниту бепул мешавад ва муддати 1-2 сол бо пултон баргардода мешавад. боқӣ дар амони худо. Худо нигаҳбон бошад. Карта бо номи Берӯз дар WhatsApp вақти пул равон кардем, чекшон равон кардем, ман номи навистон кунем. худо нигаҳбонтон бошад. Видеои моро дастгирӣ кунем.